ба наздики тӯи дурум як масъалае шумо пурсидум. Ба наздики тӯи дурум устодҷон, дар тӯи падар модари арӯс рӯзи тӯй мақсад сатр кунум, занама сатр кунум, зидам мегӯянд рӯзи тӯй сатр намеша, мақсад пагаштам букунӣ. Майливу рӯзи тӯй накӯ гуфта ҳамин хеле чи зид буромадагиянд. Не вай агар дар байни занҳо мешинад келинд ё дар байни мардҳо? Не яку тӯи мо чӣ хела ҳами Тоҷикистон да зану мард ҳама меояку. Зану мард мешаванд. ин хел бошад пӯшонед барои он ки мардакон нигоҳ мекунанд. хориҷон падар модарам зид буромадагиянд, падар модари ӯ арӯсам зид буромадагӣ аст. Намедонам ҳами чӣ кор кунам, ҳамин масъалада чӣ гуфтаниянд шумо? Хайр агар тӯи бе ҳамин хел карда шавад, ҳаракат не тӯеро дар дигар шаҳр кунед. Агар дар Россия кор мекарда бошед, баъд вақте келинд овардед инҷо тӯй кунед. Ягон коре кунед, аслан ман гуфта наметавонам ки майл акун гуноҳа кардан гирифтам, гуфтам мумкин не аз нигоҳи шариат. Аввалин рӯзи қадамгузории фарзандатон ба оилаи нав бо гуноҳ шурӯъ кардан ба ёрӣ накунедтон. наход якумин рӯз гуноҳ. Рост мегӯям хориҷон, чи ҳамун чанд видеотонам ман тамошо кардагӣ ҳастум. Падар модарам да гуфтум ҳамин хеле аст. Рӯзи тӯй агар мақсад бесатр мардакон нигоҳ кунанд, одам даюс мешавад якуми шиққатӣ, дуюми шиққатӣ, баъд нигоҳ ҳам мумкин бурида шавад. Баъд хуштоманам да дажи связ да биромадум, фаҳмондум, о дажи саломи алейк гирифтан, ответ надоданд. Не, унҷо шумо президент шумо ҳастед дар рӯзи тӯй. Габи шумо. Уно зан гирифтодагишон не. устод ҳамин тӯйҳои тоҷико одатан бисёр тӯйҳои серодам аст ва аз рӯе ки суҳбат мекунам чӣ эҳтимол ҳаст ки мақсад арӯсҳои тоҷик либосҳои чӣ хел мепӯшанд, мақсаду чӣ. Агар дар ҳамин бора як каме суҳбат кунед, ҳамина бурида мақсад нишон диҳанд, фикр кунам хубтар мешавад. чӣ хел либос мепӯшад арӯсҳо мегӯед? ҳамон либосҳое ки мақсад нимӯриён аст бисёрашак. хориҷон овозтон канда шуда омад. ҳар кас ба ҳамун муҳити худаш нигоҳ карда, вале аксаран фата мепӯшанд, ба истилоҳ либос фата мегӯянд. бале, ва ҳатто сатрҳошам ман дидам баъзе сатрдор, баъзе духтарои домлоҳою илмдоро гӯё фартаи сатрдор пошанд, лекин вай ҳамин хел танг аст ки ҳама аъзои баданаша муайян кара истодааст, маълум карда. вай сатр нест. касиятун ариятун. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дигари аз замоне мешад ки занҳое пайдо мешад ки пӯшидагию напӯшидагӣ. чӣ хеле оросро пӯшидагию бо напӯшидагӣ пӯшидиян танг, яъне ҳамон аъзоҳоша нишон досудааст. ягон куртаҳои тоҷикӣ васеъ пӯшад, остин дароз бошад, бигузор ягон ҳиҷоб напӯшад, бигузор ҳамин курти дарози васеъи тоҷикӣ пӯшад, як рӯмоли сафеди як рӯмоли тоҷикӣ пӯшад, мақсад гардану пеши бароша рӯз кунад, нишон надиҳад ягон ҷоша ба ягон кас. бале устод, баъд як масъалаи аз ҳама иштибоҳи калон ҳамин аст ки ҳамон наворбардоре ки меёранд, он як одами бегона аст. аз ҳама бигем одамоеш ки чӣ қадр эҳтиёт мекунанд, мақсад чӣ мекунанд, вале ҳамон наворгир тамоми хонаводаи онҳоро чӣ зан бошанд, чӣ мард бошанд, ҳатто арӯса дар ҳолати беҳиҷобӣ, дар ҳама ҳолат навор гирифта мегирад. бо наздик карда мегирад, объективаш кати ва ҳама ҷо нишон метиҳад. баъд бинед ки дар инстаграму дар ҳама ҷо бо баъзеҳо дар телеграму чӣ расми арӯсу вая чӣ карда шуданд, публикатсия мекунанд. ҳама дид. охир дуруст аст ки мисол тӯи шумо, духтари шумо, лекин хел не ки вая барои намоиш дид. ҳатто ҳозир ҳамин расми зана ба телефон нигоҳ доштанам хатарнок аст. телефона гум мекунед, надониста ҳамин чиз, ё як кас телефонатонро шикаста медарод. яъне расми як оила ба дигар ҷоҳо ба интернетҳо паҳн мешавад. аз ин чизҳо эҳтиёт кунед. видеочи омада гирад, майлаш дигар касо нигоҳ кунад, мисолан як одама дидед ки ба занатон бо диққат нигоҳ дорад, чӣ кор мекунед?
برادر عزیز آخه این زن برای دیگران نیست، این زن باید پوشید. این زن برای یک مردک است فقط، برای نمایش نیست. خیر کن، الله هدایت کنه.